Ассалому алейкум ба ҳама мардуми ғариб, ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама нафарое ки ҳамин видеоро тамошо дорад дар аэропорт замадед ва қарор дорем ва чӣ хеле ки медонед дар ин канал нархи навои билетҳо мешава ва в общем дар масъалаи проверка камтарак суҳбат кунем, барои ки бисёр видео дар ҳамин масъала гав задагӣ нестем. Проверка ҳастай, не ки чӣ хеле ки пешаи карантин бадухе нест, чӣ хеле ки пешаи карантин почти 50% ёди одаморо ҳар як одам аз документ мепурсидан, ҳозир ӯ хел нест. Мақсад спокойно биёй билета бихарӣ, ягон чӣ намеган, а так биёй бад дистусу хулиганӣ кунӣ меқапанд ва ҳамин ҳар чоре ки аэропорт даяй нафарое ки ҳамин баъди 15 марти ӯ сол тамом шудага як регистратсия ки просроченный ҳам бошад, дар карантин тамом шудагӣ бошад, як ҳавай бошад, беташвиш шумо спокойно биёен билетона бигирен, патентам надошта бошам, регистратсия просроченныйтона қайдтон бигирен, биёен спокойно билетотона бихарен, спокойно биёен равен. И кадом нафарое проверка мекунанд? Нафарое ки через Беларусия омадаганд, нафарое ки пешаи карантин дар Москва буданд, запрет доранд ё ки визашон маҳкамай, барои ҳамон нафарое проверка. Ростӣ намегӯям, ман хидмам ки баъзе вақт дар аэропортҳо мегардам, хидмам проверка мекунам. Рӯз бо як видеоро мемонам, тамошо кунем қаддагиам ма без оснований и не имеете права меня задержать. Если я был в розыске, то хорошо, показали мой Вы знаете, да, вы имеете право вести видеосъемку, но в интернет вы не имеете права выкладывать. Выкладываю, потому что налог плачу. Вы знаете, да, об этом, то, что сотрудник полиции вы не имеете права выкладывать. Если вы были в гражданской форме, то я... Через 500 метров поверните направо, на мост. Мақсад ки меқапанд, мебаранд, отпечатка мегиранд, аюш хай ягон правонарушени истомонашон мераванд, отпечатка мегиранд ки ҳамин ном фамилияша алишка дагӣ неста, ё ки действительно ҳамин ҳавай одамай тамом. А так баъд зависи дар одам хичам мекунам гап зани без ташвиш, мақсад бу спокойно кота кардан мегирем, лекин жёстка неста. Можете ки баъди 7 сентябр агар указ продлит нашава, бо ранги пешина шава мумкин. Ва хай дар бораи масъалаи билетҳо камтар суҳбат мекунем ва Москва душанбе то охири моҳ ҳастем. Моҳи сентябрш биромада? Моҳи сентябрш набиромада. Агар ки биромад, иншааллоҳ барвақттар хабардортон мекунем ва дар масъалаи билетҳои Somon Air ва душанбе ва Ӯзбекистон якамтар бифаҳмон баландтар гавзан, што до комментария наган ки салом алейкум. Я бор дигар подписчикои азиз, ташаккур ки моро тамошо мекунед, поделиться мекунед, видеоро лайк мемонед. раҳмати зиёд барои дастгириётон. Нашоти билети душанбе мефаҳмонам ки билети душанбе, то есть Москва душанбе то охири моҳи августа биромадагиай. Агар дастсрочни бигирен, ай 23500 то 24800 мегирен. Агар ки 3-4 рӯз пешакӣ гирен, 22500, 22 ҳам хеле нархока ки метавонед ки дастрас кунед. Фақат и ширкати Somon Air метавонед ки Ӯзбекистон ҳам ҳастай. Ӯзбекистон моҳи сентябрш биромадагиай. Фақат рейсҳои Самарқанд, Бухоро, Намангон ё биромадагиай. Қарчи, Термиз, аэропортҳое ки баъд границаи Рега қарибан, оли ё дар фурӯш биромадагӣ нестанд, насиб боша ё ба числои 28 ё 30 мебуроянд дар фурӯш. нархи моҳи сентябра ки мисол билетҳои Самарқанду Бухоро биромадагиа, нархҳошон 7-7.5-8 ҳазора. Чанд қадар пешам гирӣ ки ҳамашон паши як нарх мондагиан ҳозира шуда. ана нашоти билетҳое ки мисол мегӯем ки бо бубурам мисол Қарши ё ки Термиза пешакӣ харидорӣ кунем ки арзон мобиғалта ва ё и билетҳоро пеша мисол пеш намебуранд. ҳар якумша як ҳафта, якним ҳафта, мисол дар як ҳафта як рейс ду рейс мемонанд, тамом дига ида зиёд намемонанд. аввал ҳамун самолёта пур мекунанд, бо далши дуюм рейсша мебуранд, дар фурӯш мемонанд. ҳамура мегӯям хичон медонанд ки уҷа кам мисол ҳамин рейси хадавое барои ҳамуқа оста мисол ҳар ҳафта якта мемонанд. чера ки Самарқанду Бухоро оста пур мешава, барои ҳамуқа пешакӣ мемонанд ки бисёртар мардум ай ҳамо бихаранд. барои ҳамиқа камтарак Самарқанду Бухоро арзонтар метавонед дастрас кунед. Қарши, Термиз ё камтарак қиматтарак мешаванд чун нисбат айёш. дар кадом масъала занг мезанам, бисёртар мепурсанд дар бораи масъалае ки билетҳои 12000 дар интернет биромад. иш чӣ мегӣ? Мақсад баъзеош гуфтанд мо дар интернет интернет харидем, баъзеош гуфтанд ёфтем, лекин мо наёфтем. нашоти билети 12000 ҳам не даже 10.5 занг задам, гуфтанд 10.5 ҳазора дидем, 9 сервис 11000 дидем.
рости гап як бор ман худам пробова кардам даромадам ами авиасияи мо рости гап худам ба программа кор намекунем, барое ки программа кади вақте харидорӣ мекунӣ билета, билет арзон ай, билет дар программа дар ҳақиқатан ҳастай, не ки вақте ки харидорӣ мекунӣ, вақте ки мисол ногаҳон мисол рейс отменин мешавад, дар он ҳолат шумо сутуна сразу возврат карда наметонед. Дар ҳамонҷо дар телефон смс меяд ки баъди 30 рӯз, яъне ки баъди 1 моҳ шумо сутуна возврат карда метонед. Барои ҳамин мо ба программа кор намекунем. Як подписчики дига занг зад, гуфт ки ҳамқади рейсора дидам, ма бо савол зонтум мисол ака я бо покупка раҷиқ кидим, мисол харида меша ё намеша, худаш гашт гуфт ки ма покупка раҷиқ кидам, автоматически 22200 чанд рубл баровард. Мисол ки 11000 просто намедонам вай ради интерес мондаги боша пу ё ки гуфти ҳам гапо ки нархошон пеш буд мақсад ки да ҳар моҳ пешаки прямои рейс ҳад меёданам баъд ай ва ё дига хабар нашид пеш даёдаст одамо да 12000 я ҳафта я рейс ай иҷасон ай прямои буда ай чартериш буд бо во мебиромадан так ба дига набиромадан я видеои дига намақсад истем мебура баъд набиромад баъд рости мақсад ҳамин билетҳо ҳам бурӯя мо каса мегирем моро хабардор мекунад лекин ман ҳамин нархҳо модам нагуфтиям ки мақсад мо вақте ки занг мезанем билет мепурсе шуморо бидем на аллака имрӯз числаи 25 ки тамом шид, числаи 26 шидестай, оли ай нарх навои билети душанбе ягон гап хабар нестай. Намеган ки оли ай 20 боло ҳай ё ки ҳамун 11-12 ки дар программаи авиасияи ё ки туту нишон мета оё ҳамун нархҳоро дар фурӯш мемонад, ҳозираша ягон чиз маълум нестай. пакаи дига чиқале ки гуфтам 27 маълум мешавад ки рейсҳо зиёд мешавад ва арзон мешавад, хай сабр мекунем иншаллоҳ ки хабари нав шид бо хабардор мекунем. Хай гапа бисёр намекунем, аз тали кадом раи дур да боша занг зана билетча мегирем, ягон ҷошам нафаҳмид, номро дар комментария ҳастай бошед.